репои ба 84 мақулаи репои бисёри реперо мақулае ки барои чӣ вақтҳои охир дар рӯятон маска аст? нияти стёпара хабаргирӣ дорем? насиб да бошам мерем значи стёпа хабар дорем чемпионтон мара дар лига дид турид мега реб рақами 1 надора треки китайский капитан чӣ гуфтанӣ? чихи трек девонаи мошния клипшам ҳайвона ҳақиқат дора? салом алайкум акаи Зафар, хуш омадед дар барномаи пурсиш. тайёрин ака барномада саволода. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, шуморо бо иди қурбон табрик мегӯям. дорҳои софсавдои мо имрӯз ка рафтеста бародаро. имрӯз пага дига ва баъди иди қурбон то 1 ҳафтара шумо метавонед скиткои моро харид кунед. дорҳо барои мӯи сарбурорӣ, ришбурорӣ, фарбешавӣ ва барои харобшавӣ, барои қаддавондан, барои доғҳои сафед ва барои кими руда ва бисёр дорҳо дорем бародаро. шумо метавонед дар номерҳои мо занг бизанед ё ки имо WhatsApp да бинависем бародаро. аз киша дер намонем бародаро. барои чӣ райдер ва ин никро ба шумо ки гузоштааст? ин ник ма да ҳеҷ кана гузошта. мақсад ки ник давраи пацанакӣ ма даврае ки GTA San Andreas бозӣ мекардем аму вақте ва аму хеле мондак маъқул буд мондемаш. маънӣ надора? дора маъниш ҳоли баъд мегӯмад. хататоқ якум бор репа дар чанд солагитон хондем? якум бор репа чанд солагиша намедонам. синфи 8 ё 9 чанд сола мешавад. значит биографияда ма хато накардам. репе ки ба шумо бисёр маъқул аст? репои тоҷикӣ ма да бисёр репо маъқулае. хеле ма имена гуфта наметавонам ки ин ами тоқами мада маъқулае. мада бисёр репо маъқулае. репои Карлеон маъқулае, мада репои ба 84 маъқулае, репои бисёри реперо маъқулае ки ма паст яъне он плейлисти ма дастем ма гӯшон мекунам. охири вақто охири вақто тоҷикӣ кам гӯш мекунам рости гап. айни ҳол дар реп рақами 1 ки аст ба гуфти шумо? реп рақами 1 надора. барои чӣ вақтҳои охир дар рӯятон маска аст? ин савола бисёр омада метаҳан. ира метавонем ки пастипена ами саволда шурӯъ ҷавобша бигирен. ира ма ҳозир гуфта наметавонам резка. мумкин ки ояндада амира хушрӯътар бифаҳмед дар бораи амине ки сабаб дора ҳамин чиз. нияти стёпара хабаргирӣ дорем? ният дорам. ният доштам. гуфтам хабаргириш мерам. уже фаҳмидам ки дар душанбе хизмат накардесте дар помира. агар худо накуша мо зинда бошем насиб да бошам мерем. значит стёпа хабар дорем шумо? гап мезанадам қатиш дар часп буд. ин батл значит ҳамаш дар камера буд? шовае. дар оянда батл кардан мехоҳед? агар мухлисо бихоҳанд қатӣ ки? ма намедонам қатӣ ки кинам. охе ма худам дар ҳеҷ кара дида наметавонам, представит карда наметавонам. мақсад ки акма намегӯм ки ма зӯру мара ҳеҷ қадди ман нест. мақсад ки намедонам қатӣ ки кинам. кадоме ки желание дошта боша, мақсад ай худаш сахт верен боша, марҳамат мекунем. беҳтарин. оиди батли 6/1 чӣ гуфтанед? кадом 6/1 соли 2017 айнави KMC намедонам чӣ гуфтанем. ранги уш мешава ё иш мешава? ма фикр мекунам ранги уш мешава. ранги уш мешава. хеле мешава ки агар бишава ко наве ка намедонам чӣ хеле мешава. ранги ҳамон видео мешава хулоса. кадом видео? видео ку 6 кас мебардорад. сағиратам девонае. шумо дар спискаи батли 6/1 уш бидем. не ки ягон хел ответ надодем. барои чӣ? барое ки ма медонистам ки чиз намешава. уверен бидем ки намешава. барое ки уҷа мо да чон янам чиш меган напарникҳои мондагӣ буд ки мо қатӣ во дар як майдон биромада баромад карда наметавонистем. мо қатӣ во қатъи ҳамо во уҷа 4 кас шаймо будем. чанд кас буд? 4 нафар шаймо буд.
мақсад нави геймси да батлаш қати лендмастер мега ки чемпион то мара да лига дид турид мега ҳамин гап ҳақиқат дора мақсад мега ки номнависӣ кардани омад номи мара дид да ма номи ӯ чият кас мекунам ма аря акулош натарсидам биромадам ма да и ягон чизи чӣ нестай ма чӣ бояд накардам дар чемпионати 2018 ма дар 2017 кардам чемпион шудам дар 2018 хостам ки бо дигар бачаҳои группаи мо иштирок кунанд ва чемпион шаванд ма дар ӯ ҷамъа будам агар мо мумкин қати ягон чи участники группаи худмон қати меғалдем ма наметонистам қати ва батл кардан ма вора ягон гапи зиёдӣ гуфта наметонистам ма просто ход додам бачаҳои группамонда ози дар репетиори 6-1 мода шидай ҳама 6-1 визифзодаи саи сусу я вариант предлагат мекунем ина шумо 3-1 визиф битем мисол гӯш нави геймси ҳарчи гуфтагиай шумо да 1-1 саперник нестай нави геймси 100% одаме ки камтар репа фаҳма бояд бидона 1-1 саперник ахчам хит кард барои ҳамин навик бо ягон ду каси дигар ятиш навик ина мисол 3-1 визиф битем ятиш навик ду каси дигар дар бари навик бо кира дидан мехостем шумо намедонам ҳеҷ кара навикам дидан намехоҳам давай даш вақтҳои охир қати оскуло бисёр фитан мисол эсве бобои набо қати ба 84 жад кунем дорем уже савместни 3 трек дорем кай меброян амо мумкин ки ҳамин моҳо да боброя яктаигаш бо яктаига ҳама каса хондагем ки ӯ репи тоҷикида бомба мешава насиб бошад ман аҳамият додам фақат тобистон да шумо чиз мепартонед дигар вақта холия охи тобистон гарма гармида ҳамн бо гармтараш мекунем да ҳама хелам бо просмотр мегирам тобистонда бекортар мешем да рости гап тобистонда мумкин ки ай хай намедонам сабабаш дар чия неки ин амира ма ай ту фаҳмидам ози ки тобистонда ту меброри фақат натури ама хелае неки ма нафаҳмидам ки ҳамин чиз ҳамхелӣ буда як кас аҳамият медода мумкин ки тобистонда ма бекортар бишам мумкин ки неки ягон треки ма ку хеле нестай ки ма бинависамаш бурам записиш кунам ма дар заметкам 100 трек дорам ози мумкин зиёд бошад 100 трекай ки запис нокардаай бояд 100-200 мумкин як куплета бошад ки ма амуро оли давомша нанависондам фуромӯш шидагӣ рафтага ҳамаи трекҳои ма хеле запис мекунам мепартомушку баъд кай ки ҳамин сводкаш кунам кай ки тайёр шава баъд мегирем мепартем бисёрш ай 2018 ҳамин трекҳое ки ма дар 2020 бировардагам бисёрш ай 2019 даже треки не як та бировардам номи темаш пашол буд ҳамн трек текстша 2016 ма нависондаги будам қати барон хондагем треки пис хондагем ку текстша ма 2016 нависондаги будам дар 2019 хондем бировардемаш значит ай сипас мекафон ай сипас мақсад дигар беаҳамиятӣ намекунем ранги пештара трекора дер намеброрем ё ки айпасш намешем айпасш мешем ҳама чиза сари вақтш хатир меброрем бисёр мухлисоам амира жад доранд ки я сезон нею любое время кафонем давай трек пис 1 миллион просмотр гирифтаги айно гуфтанам уно ягон треки андеграунд гирифтагӣ нест дар тоҷикистон медонам дар чӣ биография нависагем бисёриҳо сабаби хомӯш будани шуморо дар хизмат дар будани стёпа мебинанд мегӯянд стёпа нест райдерам кайфш наметарад не охим ман қати стёпа мо 2017 мо кори мо тамом шидаги буд мо буд карда будем ин кору бора ман 2018 дам будам мақсад ки як чизи зиндагӣ мешавад як ступенкае мешавад ки ту бо айпаси дигар коро мераи ки ида успеҳ намекунӣ агар айпаси ӯ коро нараи намешавад мақсад ай зиндагӣ бо қафо мемонӣ мо репа хела пеш бурдем худмона пеш бурдем буд камтар зиндагиро пеш бурдем бо абрана гаштем ина омадем вақти соатш расид амҷада касе гуфта буд ки яке ай сабаби пешрафтани хезе авлод ин райдера ки дар любой батлш мегирифт номи хезе авлода
Ойди ҳамин чи хитон чи гуфтанӣ? Ма дар любой дурусте гап буд ки ма дар любой батл номи хезера мегирифтам, барое ки ма вора ранги хеле рэпервори, ранги группа дӯст намедоштам, ранги хеле бародарвори. Мақсад ки ҷурҳои ма аёдам во будан. Ман пасти яъне қатъиан во будам. Ма чӣ хел номи вора намегирам. Мо як мафия будем, як любой ҷо як ҷоя мерафтем. Маъракаам як ҷоя мерафтем, батлам як ҷоя мерафтем, ягон ҷанозаам як ҷоя мерафтем. Любой шаву рӯз даже вақтҳое шомад ки мо шаву рӯз дар як хона зиндагӣ мекардем. Чӣ хел ман номи вора намегирам. Ҳозир чӣ? Ҳозирам мегирам. Ҳозир ҳам қаттона? ҳамаш қаттима. Дар тӯйтон маълуме ки ҳамаро фарёд кардам. Дар он таш хеле сарҷам будам. ман фикр мекунам ки хафагарӣ ай ман надорам. Ҳама хеле 100%. Ай саперникои пештаратон батл қатъи ки дили нияти айсар батл кардан доштем ки ҳамон батлтон хитон дадаҷа маъқул нест. Мефора ки айсар қатъи ҳамон як бори дига батл кунем ай саперникотон. қатъи эмигрант. Барои чӣ? Барое ки барои чӣ? Барое ки ман уҷа дига хел расчёт гирифтагӣ будам, дига хел омад. Пеш ай батл типа омад гуфт ки баъд дис намекунем. Дига хел кард, ман бовараш накардам ки рости гап не ки камтарак ман пома газ гирифтам да. Ман гуфтам ки хай айбиш накунем бачара. Не ки ку ман қатъи батлам намекунам дига. Не ки ҳамин саволи дудагӣ тида қатъи ҳамун. Агар як бори дига ки ман ҳамун вақта биғалтам ку ман медонам ура чӣ кориш кунам. Серьёзно тайёр? Тайёри сакест. Ман любое время серьёзно тайёр мекунам. Не ки ҳамидов дига хелеш мекардам. Мумкин ки мезадам. Вале як чизи дигара аҳамият додам. Ҳамин ай батлеро ай любоиташ дар вақти батл бисёр ҳамин шумо текстотонро фаромӯш намекунед. Ягон кас ай қафо текст намехонад. Барое ки ман бисёр машқ мекунам. Дар болои ҳамин чиз ман кор мекунам. Ман мақсад мемонам худамда ки ман ҳеҷ вақт расчётҳои боитии ман намегирам. Ман боитӣ намерам. Ман як коре мекунам ки ман бояд боинатам, ман бояд бибарам. Ман вақте ки ман ҳамун вақте ки тайёр мекунам, ман хонада ё ки ягон студияда ягон ҷода, ман вақте ки тайёр мешавам, буд мешавам, ман уверенам уже худам моли батл нашидам, ман уверенам ки ман уже мебарам батла. Вақте ки ман тайёр набошам ки ман мумкин бурам ягон ҷо шароитам бибарам. Дар саҳна хитона беҳади бад озодист мекунем бо ҳамиядудагӣ. Оно батли стёпада. Барои ман омӯхтаам. Мақсади гап ки ҳама хел шоумен ҳама хел бояд бошад. Ту мегӯй ки дар саҳнаи батл хита озод ҳис мекунӣ, уҷа хонаи май дарем. Ман уҷа вақте ман уҷа медурам, ман рафорам брейкданс мезанам, ман рафорам любой чӣ мегӯм одама. Мақсад уҷа ҷои май. Хонаи шумо. Здесь чӣ хел мегӯяд? Маем отат. Иҷа маем падар. Ойди треки китайский капитан чӣ гуфтанӣ? Ойди китайский капитан чӣ хел треки девонаи мощния, клипшам ҳайвона. Ҳақиқат дора? Чӣ хеле? Мисол мега ку угарени ба маза неки ку вая ба маза хезека. Мумкин ки дошта бошам, мумкин ки надошта бошам. Ман ин чизда мумкин ки кордор набошам. Баъд акай берӯз баром як видео кард. Навистагай дар онҷо описанияш дад ки то қайнамиё ма метавонанд ягон чӣ бигӯянд дар реп додарома. Ойди ҳамин чӣ гуфтанӣ? Ҳеҷ. Ягон чӣ гуфтанӣ нестӣ? Ҳеҷ хел ба кадом мақсад? Мақсад ки ман ягон хатогӣ кунам, ин ҳамин додаром ин ҳамиё тоқа мара ягон чӣ гуфта метавонад. Тоқа ин ҳамиё мара ягон чӣ гуфта метавонад. Дигарот мегӯянд замок бизанед. Номи шумо аст, номи якай шаҳриёр аст. Неки номи якай шудӣ нест. Намедонам, не. Ин саволта next. Next? Тамом тоғурияй. Ай шумо мухлисо чӣ ждат кунанд дар ояндаи наздик? Дар ояндаи наздик пешравиҳои бисёр дар канали худам райдер официал карочи онҷа дар ҳамаи пешравиҳом клипҳои нав ямо дар як клип до клип остостан мумкин ки зиёд шавад. Баъд ин эҷа инстаграми худам эҷа дар чиша бигрорен.
چی در یه هفته دو تا پوبلیکاسیا میکنم خیلی ویدیو لایف میکنم پریامو افیر بسیار میکنم قطعی مخلصا بسیار گام میزنم ما هم خواهد در گوش ما نمیرسید من در دیگه جواب بدم مرا بچه ها بسیار گفتن که بچه ترا بسیار طلب کردن ترا مخلصات بسیاری باد میگن значит مرا بسیار طلب کردن ما میام من خودم اکا شهری را 20 بار پرسیدم بسیار میپرسیدم اینا شوای چی زور میشوه که به حد زور میشوه میشه تون پیشروی ساز میکنن هم مخلصا هر وقت میگفتیم که میشه میگفتیم که هم مخلصا زیغ نشون نکی دو ناتوری معنیق میشه انشاءالله میشه میکنم ما وعده کردم در وعده مسکت یا به مسکت ویدیو اینستاگرام ایرا شخی را پرسیدن در کن پرودوسر تو شخی نشتیک خیلی ایشالله میشه ما را مجدد داریم بعد نشد یا هم سه باید گفتگی ما فکر میکنیم نه نمیشه در کور نیستیم این مده اینفارماسیا زیادی سری ما در کور نیست این تاجیکستان در سپه نیست یکون تا ممکن که دباده شوه دباده قطعی تاقا کرله اون قطع آخی کی کتی میبرونی شما هر دی شما سپه نی نداره در تاجیکستان خیلی یکون تا گرکولت پایده شما میکنیم چی بان یکون سپه نی که دستوی نی در اون برنامه بیوگرافی کرده بودم گفتم یک رپرونی که میتونه رپیتوجی کرد در دیگه دولت ها معرفی کنه و با فکرم پلان هم داشتین که یکی داده خدایی دی همین چی همون پلاناتون چیشی؟ پلانو بود پلانو بسیار بود من پروست دابرو میدادن ما همی کار اوورن بودم من خودم میتونستم کردم ما همی کار ایوداش میبرومادم نه که این باید داده خدا پادوادید کرد اکی داده خدا با اکی داده خدا خیلی حقیقت چیزی هسته را گفتن در کرام خیلی نیسته مقصد که همون آدم وعده کرد که این خیلی میکنیم نه که نکرد مقصد ما تیار بودم اختان پلان نداریم دوایم هسته پلان هسته داره تماما شاگرد نداریم دودار دارم شاگرد ندارم دودار که میان میگن ما احتیاط میگیریم این سوسه شاگرد میکنن که من خیلی اگون دوداری ندارم دودارو هستند یاد میگیرن ایمانه که اگون شاگردی ندارم که من اون را ایمینا برای رب ما هم را تیار کرد اگه باشم اینا میرن که در آینده پلان در از وقتی که ما مقصد فینانس وی پالاژن من در نیره با قوت چید ما وقت نمیتونم یکون مکتب خدمت کنم ما هر شاگردای تیار کنم که او دکتر که کلوب در گفتگی هم که ما هر سال چمپیون میسازم در کلوب من همی گپم دا میستم ما وقتی نرمال شید گفتگیم ما هر سال یک تایی چمپیون یک کاری میکنم که هر سال یک تایی شاگردای ما چمپیون شوم خواسته این بود برنامه پرسش مخلصای اکای زفر یادش خمام کاروچی جداد کنین تریکوینا کلیپوینا ممکن بطلم شوا خوش آمده که برنامه ده در آخر یکان چی گفتنی باشیم مرحمت که مخلصای ما زنده باشین مقصد چیزای نو خوب اجداد کنین ایدو ما فکر میکنم که ما آمدم آباد باشه